Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Умар Восеъ. Дӯстони азиз, ин навор аз мошинбозори деҳаи Қурбоншаҳид аст. Наворро бо диққат то охирша тамошо кунед. Аз нарху навои мошинҳо бохабар шед. Фикрҳоятонро дар таги видео дар комментария нависонед. Дастгири моро фаромӯш насонед. Дӯстони азиз, дар канали мо обуна шед, видеоро лайк монед, зангулачаи канала пахш кунед, то ки навораи моро пеш аз ҳама тамошо кунед. Курс дар болои экранай. Мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузови хэтчбек. Соли барориша соли 1996 охириш буда, дӯстони азиз. Моторш боша 1.6 литр буда, сӯшворӣ бошад, газ, бензин, дӯстони азиз. Рангаш папироса, дӯстони азиз. Як сола ҳуҷҷат доштагӣ буда, уткаватка агия мега. 4 баллон қай, 4 дискаи молодежный задагӣ аст. Расходиш боша дар 10 литр 100 километр фур мегардонага. Ина салонаш. 4 дар простой, коробка передач механика. 19 солаги, пробег 36154 километр. Лук дошта, на потолок. Чӣ ки дидесен дар навори мо салони мошина. Ира чанд сум гуфти ака? Сум гуфти та гап зака? Сумаш чанд сумай? 32 сомона. Боз муомила дора, арзон наша. Номера телефон та бугу. 987 27 25 23. Метавонед дар ҳамин номерҳо занг занед, маълумоти фасила дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин бародар пурсон шавед. Мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузови седан. Соли барориша соли 1993 сола. Моторш боша 1.6 красаве, дӯстони азиз. Сӯшворӣ газ, бензин, дӯстони азиз. Чор баллонаш навзадагӣ, ҳуҷҷат надорад мошин. Чашкош варид парид надорад, дӯстони азиз. Просто так бамперш ҳамқа проблема дорад. Дига сасани мошин хуб аст. Ранги сабзи серанг ҳаста. Ҳозир салон шавем. Расходиш боша дар 10 литр 100 километр фур мегардад. Ина салонаш. Чор дар простой, коробка передач механика, магнитофон задагия, пробег боша 380943 километр. Лук дошта, дӯстони азиз, ина потолокш. Бист ду ҳазор сомон тисад, боз ҳам муомила дора охия. Арзон меша. Номера телефон та гап зад. Номера телефон та гап зад. 987 65 65 57. Метавонед дар ҳамин номерҳо занед, маълумоти фасила дар бораи мошин аз худи соҳиби мошин пурсон шавед. Мошини навбатии мо Chevrolet Lacetti. Соли бароша соли 2006 сола. Моторш 1.6 буда. Сӯшворӣ бошад, газ, бензин медиҳад. Ба қариби ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ аст, дӯстони азиз. Расходиш бошад дар 10 литр зиёда 80 километр фур мегардад мега соҳиби мошин. Ҳозир салонша мебинем. Ина салонаш. Чор дар электропакетай, коробка передач механика. Пробегш бошад, зажиганш гиронис коннекса, монитором дорад. На потолокш. Чӣ дидаси дар навори мо салони мошина. 20000 сомонӣ гуфтисад, боз муомила дошта, арзон ҳам мешида. Номери телефон та бугу. 985 76 40. Метавонед дар ҳамин номерҳо занед, маълумоти фасала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. Мошини навбатии мо Opel Astra Jun Versal. Соли барориша соли 2003 сола. Мотор шабион 2D. На мотораш ТКТК. Сӯшворӣ бошад, дизел. Рангаш металлика. Ҳуҷҷатҳоша чанд қа гуфти ака? Ҳуҷҷатҳои чанд қа? Аё снимат карда буда ина кузовуш. Рангаш металлика, шор балониш нава дӯстони азиз. Ҳозир салонша мебинем. Салониш. Дар электропакета дигар прасо коробка передач механика, радио дорад, пробегш бошад. Праваш кор накеса, зажиганаш курёнес, потолокш навозадаги дӯстони азиз. Шилда навори мудисе салони боша, мултирол дарол садаги. Ира чанд сум гуфти ака? 50,000 сомон гуфтесад, боз муомила дора ака? Номерои телефон таб гу. 987 249 38. Метавонед дар ҳамин номро занг занед, маълумоти фасала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин бародар пурсон шавед. Мошин навбатии мо Пелас Раев дар кузови Караван. Соли барориша соли 1994 сола. Моторш боша 1.6 литр буда. Сӯшворӣ бошад, гази бензин буда. 4 моҳ ҳуҷҷат. Ҳуҷҷатҳо чанд қа гуфтӣ? 4 моҳ ҳуҷҷат дошта гирда дӯстони азиз. Да балони пеш навтар аст, да тага ақибаш кӯҳнатар аст. Мо салон шебинем. Расход чӣ хела бад ака? Кузовуш запаска. Сата мегарде? 4 дар прасоя, коробка передач механика, магнитофон за пробег 64363 километр. Фотологише. Салом. Ира чанд сом гуфтӣ? 24,000 сом. Номеро телефона гап зан. 985 32 90 48. Метавонед дар ҳамин номро занг занед, маълумоти фасала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин бародар пурсон шавед. Мошин навбатии мо ВАЗ 21099 соли барориша соли 2000 омад. Моторш боша 1.6 карбюратор задаги буда дӯстони азиз. Сӯшворӣ бошад, газа бензина. Як сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллонаш нав аст дӯстони азиз. Рангаш ёти зелени буда. Тай буд. Лампочкачои хулиган аст ки аги мошин задагиай. Дар 10 литр 100 километр фир мегардад мега соҳиби мошин. Ама дар простой, коробка передач, механика, дивидрон задагӣ, пробегш бошад 311 312 километр. Самбуфер дорад дӯстони азиз. Чӣ ки десен самбуфер чаша. Чанд сум гуфтӣ баъд ира? Ира чанд сум гуфтӣ баъд? Боз муомила дора, арзон намешавад. Номерои телефон та бигӯ. 988 92 93 40. Метавонед дар ҳамин номро занг занед, маълумоти фасала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин бародар пурсон шавед. Чӣ хеле ки бародаро дархост карданд, Nissan Maxima соли барориша соли 1995 солай. Моторш бошад объем 2 литр бидай, сӯшворӣ бошад, бензини холиай. Ба қариби ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ будай, 4 баллонаш нав сагас мега соҳиби мошин. Чӣ хеле ки дидесен состояние мошина, расходаш бошад дар 10 литр зиёда аз 80 километр фир мегардад мега соҳиби мошин. Ҳозир салонша мебинем. 4 дар электропакетай, коробка передач автоматикай, дивидрон задагиай, дута пробег шуда 312 163 километр. Ё бе консайнер ака? Тора консайнер. Кор мекунад баъд? Ира чанд сум гуфтӣ? 15,000 сомон. Боз муомила дорад? Номерои телефон та бигӯ. 2885 503. Метавонед дар ҳамин номро занг занед, маълумоти фасала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин бародар пурсон шавед. Мошин навбати мо ВАЗ 2110 соли барориша. Соли чанд гуфти? 2003? 2003 сол да. Моторш боша 1.6 инжектор задаги буда. Сӯишворӣ бошад газу бензина, 4 баллонаш нав задаги. Ба қариби ҳуҷҷатош тамом шаги аст, мега соҳиб мошин. О салон шавем. На салонаш. 4 дар электропакет ай, коробка передаш механика ай. Праваш кор накасад, монитор дорад. Но потолокаш. Ира чанд сум гуфти ака? Шеф ира чанд кади? 12,000 сомон. Вариант алиши аст? Номери телефонта гап зан. 988 42 39 24 39 буда. Дар ҳамин номерҳо занед, маълумоти фасала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин бародар пурсон шуд. Ва муомила дора ака? Муомила ҳам дошта.